ассалому алайкум мардам тамошобинои канали Саудо ТВ. Имрӯз 16 апрел 2026 сол аз шаҳри Душанбе ба арзиши 220,000 сомон хона роҳӣ карданд дӯстон, ки 3 сотиқ замин дорад. Навора тамошо кунед. Иншоалло ин хона савдо мешавад. Худо хоҳад савдо мешавад, чунки ин хонара мардам хоҳиш карданд, ки кофтестанд ки ҳам хеле хонара Саудо ТВ навор кунад. Бениҳоят варианти зурай дар шаҳри Душанбе дӯстон қарор дорад, яъне ки даруни Душанбе дай. Навора тамошо кунед. Баъд дар охир бо як даҳан сухан дига мегем, иншоалло баъд ҷанбаси навор мекунем. Дӯстон, як гаптон мегум, ҳамин рақамҳои мара дидесен дар рӯи экран, WhatsApp-и Саудо ТВ ҳай чизе ки барои фурӯш дорем ку дар ҳамин WhatsApp рӯӣ кунед, ёки омада хонаҳотонро аз пеш навор мекунем, дар якчанд сайтҳо реклама гузорӣ мекунем. Ҳаракат карда ба зудӣ бифурӯшем. TikTok, Telegram, Instagram ҳамаи сайтҳо дар хизмати шумо бошад азиз. Навора тамошо кунед. Агар хоҳиши дастгирии Саудо ТВ-ра дошта бошен, ҳамин наворда ҳаракат карда лайк монед дӯстон. Лайкҳои шумо иншоалло ки сабаби товравии наворҳои мо мешавад. Агар битонед акаҷон, дутарҷон, бародар азиз, як та лайк монед, далчи тамошо кунед дӯстон азиз. Бардор азиз, шаҳри Душанбе, лаби дарвозаи Душанбе дӯстони азиз, дар Ҷангалак, Ҷангалобод 3 сотиқ заминай, 3 дар хона. Тамоми транспортҳо ҳастанд. Ин ҳаминҷа тангино ҳай дӯстон, ана ҳамин тангинода мешинен, прямо ҳамун ҷои назди ҳамин хона мебарад бачаҳо. хуб, далчи тамошо кардан гирен, баъдан дохили хонаҳоро нишон медиҳем. Ман дар бораш нақл мекунам. хона дорои техпаспорт дорад. аз светофори Аманал мегӯяд 4 километр раҳай танген, мошини майда аз пеши светофор меравад. 4-5 минута раҳай. Мактабаш 700 метр дурай. духтурхона боша 800 метр дурай. раҳ асфалтай. масҷид наздикай. канал дар наздикиш. ҷӯйбори об. хуб, нархи хона дӯстон 220,000 сомон арзишаш. иншоалло бо савдо дорам. 3 сотиқ замин, 3 дар хона. тамошо кунед дӯстон, ана ҳамин ҳолат кардагӣ, ҳавлиш ҳамвор, 3 сотиқ масоҳати бениҳоят калон дар ин давр замони ҳозӣ, ки дар дохили ҳамин территорияи Душанбе 3 сотиқ хеле ҳаста дӯстон. 220 бо муомила дорад дӯстон азиз. Марамат. Дигар чиша бигем оиди хона. Гирду атроф ҳама дарахтҳо, ҳама сабзавӣ, яъне ки савзӣ дӯстон азиз, суб савз хулоса. шароитҳои хуби зиндагӣ, наздикии мактаб, масҷид, бозор ҳамаш ҳаст. қонуну қоидаш хати одами лозимае ки ҳамин хонара бихарада, як камта расход кунаву зиндагиша сар кунад дӯстон. 3 дар хона кардагӣ, криша часпондагӣ. рақамҳои соҳибхона дар рӯи экран тонед дӯстон. Чӣ мақсад, чӣ саволай, чӣ сухан доре, нашоти нарх наво, нашоти ҳуҷҷатгузорӣ, нашоти адресҳои пурра, ҳамаша метонен дастрас кунед дӯстон. рақамҳои соҳибхона ахираш 5482. аз номи Саудо ТВ ҳозир занг занен, рафта бинен, маъқултон боша, баъд харидорӣ кунед бачаҳо. аз Саудо ТВ фақат навор кардан, аз шумо тамошо карда, интихоб карда, харидорӣ кардан. вақти ҳамин хонаро омада ай пеш ки навор кунем, бо состар мешавад, ҳарчанд ки мо дар дуртар қарор дорем. чизе ки дорем дӯстон, хишту видеокарроӣ кунем, ёки ай пеш омада мо навор мекунем. хулоса ана ҳамин хели хона дӯстон срочна 220,000 фурӯхта мешавад. дӯстон, чӣ хеле ки навора тамошо карден, худтон шоҳид шудем ки хона бо семенблок ай. семенблок хати бошам, нарх арзон ай. дохили Душанбе хеле нархҳо редка мешавад. агар ки ҳамин хонара ман бихарам дӯстон, вақте ки ман харидорӣ кунам, аз дохил яъне ки як рият хишти пухта хати кладка мекунем, ёки утеплителч мегӯям, хелиш мекунем, мешавад беҳтарин вариант дӯстон. як камега ман сум дар кор савдош кесам, ба ҳам хотир дар эълон мондем арзонак дӯстон. кадомитон мехарен, бениҳоят варианти зур. ҳуҷҷатошам қонуну қоидаш хати. зинда бошем бачаҳо, раҳмат ки моро адошӣ тамошо мекунед. зиндаву сарбаланд бошем.